шахс пул дорад. акнун ӯ мехоҳад бизнес кушояд. барояш кушодани он бо шарикӣ муфид аст. чӣ гуна қоидаҳо ҳастанд? ҳангоми интихоби шарик кадом нозукиятҳои муҳиме ҳастанд? шарики аз худ ба қувваттарро интихоб кардан дар кор. бо беқувватҳо кор кардан дар кор нест. ман ин алгоритмро давоми тамоми умрам кор карда баромадам. вақте бо шарикони аз худам беқувваттар кор кардам, онҳо барои ман мушкилӣ ва дардисар шуданд. ман ҳоло термини нав ёфтам. вақте одамон ба ман мегӯянд ягон лоиҳаро пешниҳод мекунанд, мегӯям гӯш кун бародар. ман намехоҳам ки ту маро ҳамчун лифт истифода барӣ. фаҳмидед? ман кушода равшан мегӯям. ба ҳама мегӯям, намехоҳам барои дигарон лифт бошам. илтимос бубахш. барои он ки пештар хатоҳои бешумор кардам. бениҳоят зиёд. бо касе кор кардан дар кор ки аз шумо қавитар бошад, аз шумо бойтар бошад, аз шумо таҷрибаву фаҳмиши зиёдтар дошта бошад. ин нишондоди якум аст. нишондоди дуюм ва асосӣ ин аст: шарикро аз рӯи фаҳмишаш интихоб кардан дар кор, на аз рӯи ҳадаф, балки аз рӯи фаҳмиш. ҳама, ҳатто майзадаҳо ҳам ҳадаф доранд. мехоҳанд май хӯранд. ҳамин хел ҳадаф доранд. дар бизнесменҳо бояд фаҳмишҳояшон мувофиқат кунад. маҳз фаҳмишҳои маънавӣ, арзишҳои маънавияшон мувофиқат кунад. дар ин сурат шумо метавонед мушкилиҳову хатоҳои ҳамдигарро ба осонӣ ҳаллу фасл кунед. сеюм, шарикеро интихоб кардан дар кор ки қарздор набошад. касе ки қарздор аст дар оянда мушкилӣ эҷод мекунад. аз кадом ҷиҳат? чун ин касон дар бизнес доим тормазанд. онҳо одамони хубанд, аммо касро ба қафо мекашанд. ин дуруст. чорум, ҳамчунон шарикеро интихоб кардан дар кор ки дар гурӯҳ кор карда тавонад. ман бисёр одамонеро дидам ки мехоҳанд шарик шаванд, вале дар гурӯҳ кор кардан наметавонанд. барои ҳамин вақте шарик интихоб мекунед, шартномаи пурраи шарикӣ тартиб додан дар кор ва дар он ҳама чиро қайд кардан дар кор. ки ба чӣ ҷавобгар аст? ки бо чӣ ба ин бизнес ворид мешавад? аз ки чӣ гуна натиҷаҳо мунтазиранд? ҳамаашро навиштан дар кор. ман ҳоло ҳамин хел кор мекунам. дар шартномаи шарикӣ ҳама ҷузъиётро дақиқ менависам. ҳатто дар бораи он ки агар муфлис шавем чӣ кор мекунем ва агар пули хуб кор кунем чӣ кор мекунем. ман ба чунин ҳолат дучор шуда будам ки вақте бизнес хуб пеш мерафт, вақте ширкат миллионҳо даромад меовард, шарикам мегуфт ки шояд ҷудо шавӣ. ман ба чунин ҳолат дучор шуда будам ки ширкат муфлис шуд ва шарикам гурехту ҳама қарзҳо ба дӯши ман афтод. ман ҳамаашро аз сар гузаронидам. барои ҳамин ҳамаашро навиштан дар кор. ҳатто чӣ тавр ҷудо шуданро. агар шарик ҷудо шавад чӣ кор мекунем? ҳатто агар бимирад, агар касе бимирад чӣ кор мекунем? марг амри табиист, ҳеҷ кас намедонад. ҳама чиро дар шартномаи шарикӣ навиштан дар кор. вақте ҳама чӣ дақиқ навишта шуда бошад, мӯъҷизаро интизор намешавед. баъд ба шарикатон мегӯед: мо дар чаҳорчӯбаи ана ҳамин шартнома шарикӣ мекунем. на ту, на ман ҳақ надорем ки ба фоидаи худамон кор кунем. дар чаҳорчӯбаи шартнома кор мекунем. баъзан чунин мешавад ки дар нимаи роҳ шарик мегӯяд: ман мехоҳам аз бизнес бароям. ман мегӯям: ист. мо тибқи шартнома кор мекунем, на аз рӯи хоҳиши ту. хуб, пулҳои ту ана дар хиштҳо сарф шуд. пулҳоят дар кисаи ман нест, дар он хиштҳост. хуб, хиштҳоро кану бар. пораҳои металлҳоро кану бар. хоҳӣ ҳамин хел кун. баъзеҳо умедвор мешаванд ки ман пул медиҳам. не, мегӯям: исто, магар ту ба ман қарз додӣ? не, мо шарикем. бале, пас чаро бояд пул диҳам? агар бизнес пул биёрад мегирӣ. ман аз ту қарздор нестам. мо дар чаҳорчӯбаи шартномаи шарикӣ кор мекунем ва тамом. гап ҳамин. ана ҳаминро ман бо гузашти вақт фаҳмидам. барои ҳамин ҳама ҷузъиётро дар коғаз навиштан дар кор. шартномаи шарикӣ рафтори шарикро назорат мекунад. ӯро идора мекунад. шумо ҳамдигарро идора мекунед, то ки яке худро ба як тараф накашад. одамон хеле ғалатиянд. чӣ тавр ғалатиянд? вақте барояшон ин тараф фоиданок бошад, ин тараф мегузаранд. агар ин тараф фоиданок бошад, ин тараф мегузаранд. ҳамеша ба ҳар тараф давуғеҷ мекунанд. шартномаи шарикӣ бошад, намемонад ки чунин корҳо шаванд. намемонад ки ҳама бор ба дӯши шумо афтад.
بهترش آن عادلانه باشد. هر جایی که عدالت است خدا آنجاست. او خود وعده داده است. برای همین در بیزنس شریکی جدی نظارت کردن در کار تا حق کسی به دیگر نگذرد. هر جای عدالت باشد آنجا برکت دارد. از این رو در شریکی همین کارها را جدی رعایت و نظارت کردن در کار. ما برای بیزنسمن ها آموزشی سالانه داریم و فکرم درس 8 یا 9 بود. ما در آن همش را پر مفصل قدم به قدم می‌گذاریم. شریک را باید چطور انتخاب کرد؟ او را باید از کجا جست؟ فلان چیز را چطور باید جلب کرد؟ در کدام سطح؟ با چقدر مبلغ؟ با کدام شرط و شرایط؟ چطور باید بیزنس خود را به شریکی تیار کرد؟ خودی کس هم باید تیار باشد. بعضن دیگران نه، خودی شما خطا میکنید. مثال خود من هم شریک عالی نبودم. بودند حالتهایی که من وعده داده در وقتش اجرا نکردم. نمیفهمیدم. من نمیفهمیدم که در نوبت اول آن را کردن در کار. فهمیدید؟ و این همه باعث مشکلی ها گشت و غیره. برای همین در آن درس همش مشخص هست. من در شریکی تجربه کلان دارم. از همه مهمترین دانش و تجربه هایم را در درسم می آموزانم. کمبودی هایی را که کردن در کار نیست نشان می دهم و طرف های مثبت را چطور کردن در کار و غیره تا که نتیجه درست باشد. من این همه را قدم به قدم نشان می دهم. شاگردان من می آموزند که شرکت را به جلب سرمایه ها و شریکان چطور باید آماده کرد تا که کار کلانتر کرده شود. در آن درس همه سیستم هست. آن سیستم مکمل است. الگوریتم مرتب قدم به قدم کردن در کار. آن تکنولوژی است. آن را ویران کردن نمی شود. تکنولوژی چیست؟ آنچه که نتیجه خوبی کفالتناک می دهد. آن همین تکنولوژی است. خطاها می شوند اما باید طرز اصلاح خطاها را دانید. باید چطور با راه بنقشه کشی و پیش بینی کنی خطاها را کم کردن ممکن. یعنی خطرها را اداره کردن ممکن. ҳангоми сармоягузорӣ кардани пул чӣ гуна қонуну қоидаҳо ҳастанд? мисол шумо якчанд бизнесҳо доред ки сармоягузорӣ мекунед. бале. шумо ба чӣ нигоҳ мекунед? чӣ гуна қоидаҳо ҳастанд? ба кадом хатоҳо роҳ додан дар кор нест? бале, ин мавзӯъ хеле муҳим аст. хоҳишу иштиёқи аз ҳад зиёд касро кур мекунад. ман бисёр мехостам ки зудбой шавам, шавқ доштам, кӯшишҳо кардам. дар натиҷа ман пайи ҳам хатоҳо кардам. хатоҳое ки худам намефаҳмидам. من پروژه هایی را انتخاب کردم که یا فایده نمیدادند یا آخرشان مفلسی بود یا ناکامی دیگر. وقتی شما پول دارید و میخواهید سرمایه گذاری کنید این خوب است. شخصا من چی کار میکنم حالا میگویم. اگر انسان یک مقدار معینی پول داشته باشد من توصیه میدهم که آن را به مهلت کوتاه سرمایه گذاری کند.